Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед. Ай ҳама беҳтараш бовар карда билет мехарен. Ай ҳаматон миннатдорум. Хеле ки дар видеои пештара тамошо кардем, ватан омадем, ватанам беҳтар, обод, бигем зимистон шуда биёем беҳтар мешава. Ва баъдан номерҳоро барои билет мемонам ки метавонед телефон кунед, пурсед ки ҷой ба ки ҷой боша, авиакассаҳом ҷавоб метиҳанд. Баъд дили пур метавонед ки билетотона бигирем. Ва чанд видео дар ростӣ бигем фақат ай Москва ба Тоҷикистон мегуфтем, бародарон менавистанд ки ай Санкт-Петербург ёки ай Самара ёки ай Екатеринбург, ай Иркутск нархҳои билетам расон. Дар ин видео бигем ҳам нархи билетҳои шаҳрҳоеро ки гуфтам мерасонам ва дина, ва худам саволҳое ки дар видеои пештара мепурсиден скриншот кардагим бигем ҷавоб мегардонам. Ва пешаи видеоро сар кардан агар 1 дақиқа стоп кунед, подписатся ва лайка биҷиқе, мода дастгирӣ беҳтарин мешава. Ай ҳаматон миннатдор мешем. хоб мехонем. Ассалому алайкум бародар. Вақти фарзанддор мешӣ 10 рӯза боша, фарзанд Тоҷикистон рафта мешава, аз аэропорт мемонам. Бале бародарҷонам, фарқ надора, 1 рӯза боша, чанд қай боша, бе ташвиш метавона ки оилатон биёраша. Бародарҷон, ҳами чӣ фарқият дорад ки ё худ через приложение харӣ ё ай Абдулло, чӣ фарқият дорад? Илтимос бигем. Бародарҷонам, мисол ай программа ҳам ҳастанд одамое ки мехаранд, мо намегем ки нахарем. Мақсад чихел ки худат савол додагӣ чӣ фарқият дорад, барое ки медоне, ҳама медонад ки программа арзонтар ай авиакассада, барое ки авиакасса сбор мегира бигем, нархиш ай приложение қиматтар ай. Вале программа ҳам хубай безебиш ҳамеае ки дар ҳолате ки вазурат мешавад 10-15 1 моҳ да вазурат мекунад, ёки худтон рафтанӣ намешавед, компанияш телефон мекунед, бигем компанияша меояд, занг мезанед, атменин мекунед, штрафша бош дад мекунед, ҳами чиёра бигем авиакасса ҷош да ҳал мекунад. Рейстон атменин мешавад, сразу вазурат мекунад, ёки ягон рейси дига да оформид мекунад, бигем ҳамиёш хубай. Баъд ҳастанд мисол сайтҳои оригиналам ҳастанд, бо ҳастанд мақсад дар ҳамин интернет бигем ки 1 дақиқа мегирам билета, меоян аэропорта, ному фамилияшон намеброя, дига ҳеҷ кара қабида наметавонам. Ҳамеша фарқиятеш. Ака ҳами айзалатаи корона сум бигирӣ, дига наспориш худ ба худ маҳкам мешава ё не? Не бародарҷонам, ягон вақт худ ба худ маҳкам намешавад. Акаҷон, духтари ман дар ҳами Россия таваллуд шудааст, безагран метавонем ба Тоҷикистон равем? Амира мегуфтем, не бародарҷонам, намешава. Метриска кати бигем внутренний парвоз карда мешава ай Россия ба Россия, вале заграница бигем безагран, бе возвращение на родина парвоз карда наметавонам. Акай Абдулло, агар ҳами билета атменид куниш чанд фоиз меқапа? Акай ҳамира ҷавоб медодаи хуб мешид. Мақсад бигем ки ай авиакомпания зависид мекунад. Ай Сомон Айр бигирем, назар ба дига компанияҳоро қиматтарай, вале беҳад функсияҳои хуб дора ки просто мегем намерам 70-75% пултон вазурат мешавад. Ёки апаздат мекунем, метавонед ки бигем ки аётон меброя, самолет парвоз мекунад, метавонед ки билетона бо пага да оформид кунед, ягон суми дига меспоред. Урал компания ин функсияҳоро надора бигем. Дар ҳолате ки апаздат кунен, билет месӯзад. Урал компания вазурат мекунад 24 соат пешаи парвоз, штрафша беҳад зиёд мегира ки бигем сбор мегира, штраф авиакомпания мегира, ҳатто пули мошине ки ай аэропорт то самолета мебара, ҳаваям штрафша мегира. бигем ай 10,000 гидета 3-4,000 вазурат мешава. Хайра бо авиакасса худаш ҳисоб мекунад. ютер боша бе ҳеҷ дар ҳолати апаздаткунӣ ёки бе ҳеҷ просто намерам бигем вазурат надора. Фақат дар ҳолати вазурат мекунад ки мақсад ай Тоҷикистон рафтан депортатсия бошен вазурат мекунад, ёки дар Россия бошен билет гирен дар больница гарем ғалтен варақша ҳамаша мепурса, бигем вазурат куниш қимтара, просто так намекунад. Ва нарх навора билета Мадина мерасонад. Ассалому алайкум. Нархи билети моҳи январ ва феврал, нархҳое ки мегӯм ҳам январ ва ҳам феврал дар назар дорам.
санкт петербург душанбе аз 20,000 рубл то 24,000 рубл. душанбе санкт петербург аз 19,500 рубл то 27,000 рубл. екатеринбург душанбе аз 16,000 рубл то 19,000 рубл. душанбе екатеринбург аз 17,500 рубл то 21,000 рубл. самара душанбе از 15,000 روبل تا 28,000 روبل. دوشنبه سماره از 15,000 روبل تا 28,000 روبل. ایرکوتسک دوشنبه از 25,000 روبل تا 26,000 روبل. دوشنبه ایرکوتسک از 20,000 روبل تا 24,500 روبل. خب همه نرخ‌های بلیط بسیاری شهرها را نمیگیم، میتونه تلفن کنه پرسه در همه ویدیومون میگیم. و اگر بگیم دستگیری هم زیاد شوه حرکت میکنیم، ما هم گفته استیم که یگان موضوع اینترس می مقصد یگان معلومات خوبتر شما در رسونیم. باقی پناه الله خودتون احتیاط کنید. هیچ نمیگی دیگه؟ لایک کامنت داره باشه خودتون احتیاط کنید، گپ نیست.